ассалому алайкум тамошобинони азиз, имрӯз баҳри шумо хонаҳои фурӯшӣ пешниҳод мекунам. Ана ҳамин хонаи фурӯшӣ духонага дар шаҳри Оренбургская област, Оренбург. Дар оҷо апай ман зиндагӣ мекуна. Ана марҳамат дар рӯи экран ман чихеле ки диде дар саршавии видео мондагӣ будам. Номерошона илтимос мекунам апай мада занг назанен, фақат дар ватсапаш бинависен. Барое ки дар ватсап сразу бисёр смс-ода ҷавоб мегӣ. Аз занг қатъи як кас бисёр авора мешӣ. Барои ҳамин илтимос мекунам танҳо дар ватсап бинависе. Хонаҳо отдельно нархаш боша 700,000 ирсӣ, 700,000 рубл бигем. Беҳад хонаҳои арзон. Ҳамсояш хонаҳошам мефурӯхтай. Апам да муроҷиат кадай. Апам гуфтай майли дар канали хоҳарам мемонем. Ана хоҳен шумо мебелоша мемона. Агар нахоҳен мегира мебара. Бигем ки ана и вақте ки ҳамин хона медорӣ як параакаш ранги пеши худ шумо метавонед ки ҷеда ё парда кашен ё ки дар часпонен, ранги гардероб мешавад. Улични одежда дар ҳамҷо либосои курка ки дар берун мепӯшед, дар инҷа метавонед ки ё шкаф бикунен ё парда бикунен, дар ҳаминҷа бимонен. Бисёр ҳам вариантҳои хушрӯ, хонаҳои фасон, аҷоибот бигем тозаи озода, ягон бӯй тафт мега апам надора, мега апам специально худаш видео кардагиай рафта. Тамошобино мебелошон беҳад калони хушрӯ. Ана туалет ваннашам отдельно, туалет отдельно, ванна отдельно. Тозаҳаки хушрӯ, ягон ҷои ғаждӣ безебӣ надора. Ана мебелои калонай хоҳен, агар ки нахоҳен мақсад мебарашона. Ана паласошонам мемона, ҳама чиша мемонда, ягон чиша намебурда. ба таъби дили шумо чӣ хеле ки мехоҳен бигем, ба таъби дили шумо ана мухел. Ана бо вариант ҳастае ки мақсад одамое ҳастанд ки шахсое ки мақсад пул доранд, дар дигар шаҳр роанд, метавонанд ҳамин харидорӣ кунанд, квартиран шинонанд. Мақсад ежемесячни ҳар моҳа медонанд ки аяҷо пул мебиёяд. Иам бисёр варианти хуба и барои шахсоне ки пул доранд. Ана барои шахсоне ки хонахаранд беҳтарин вариант 700,000 рубл да ҳози дар ягон ҷо абсолютно як хонага даже намеёвӣ. Инами шаҳри Новосибирски мо да як хонага 4 миллион. Як хонага, як студия даже 4 миллион шудагиай. Ду хонага ай 6 миллион шудагиай. Уже ипотекарам гирифта наметавонӣ. Беҳад вазъият дар ҳамаи мо шумо маълумай қин шудагиай, аҷоибот қин шудагиай. Барои ҳамиқа марҳамат инаи варианта ай даст натиен бо кадоме ки мақсад хона кофтеста ё ки ҳам хеле пули кам дора, намехоҳад ки мақсад дар қарза қавлахча бидоза. иншоаллоҳи раҳмон марам боварӣ дорам ки як савобе мегирам барои видеои имрӯзам ва одамое ки дар коран проблемашона ҳал мекунам. Мақсад инами хонаи арзона пешниҳод мекунам. Метавонанд ки через ма и хона ягон фанду дурӯғ нестай. Через ма метавонен доверенное лицо номерои апам дар ватсапашда менависен. шуморо қати соҳиби хона бигем ки маслиҳатотона мепазона, проблематона ҳал мекунад. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯза навори ман фақат ай Тоҷикистон мешавад. очамшон смана кадиян, ман гуфтам ки барои мара видео кунен. ана бигем 2 рӯз пеш кадаги будан, видео када рӯӣ кадаги будан. ҳарчиканд бигем ки кӯшиш мекардам дина видео да айдум биромад моном. ана имрӯз баҳри шумо пешкаш мекунам. барои дили очам, янгам шод шудан. лайкои худтона монен, комментария бинависен. ҳар сол очама мекуна, суманак мекуна, ҳамсоякош тақсим мекуна. бигем беҳад дасти ба мазза дора. ҳар як модари мову шумо дасташон ба маззаҳанд. ман худам суманака беҳад нағз мебинам. ана имсол чашидим бигем шавҳармам овард. Новосибирскам рафтам хонаи янгам да як ҳамсояш якта подписчикам будай, ваям овард чашидам. худованд ака ба баҳори ояндара бирасонамона. марҳамат тамошо кунен навори Тоҷикистон. иҷа шабона ба фикрам гузарондияна ба саҳар қати бигем ана чиз кадиян тайёр кадиян да алов. беҳад боронгария мега Тоҷикистон. аллакайна пиёзои очаи мара бинен чанд қай шида. и ҳавли очамай гашнич бигем укроп ҳамаи чи шинондагиана гулошон очама беҳад гула дӯст медора. тамоми намуди гулҳо дар ҳавлиш ҳастай. бо ай Россия ай Новосибирск як қиёмат гули дига бурдагӣ буд. ҳамаи ҳамина дар ҳавлиш мешинона. ҳама ҳамсоёшонам тақсим кардагиай.
хай чихелай аки иҷа бигем ки адирай да и адир ҳар чизам намешавад неким нигаҳ кунем дар ҳавли мо ҳамаи чӣ ҳаст дарахти шафтолу зардолу ангурои калон калон дорем ҳамаи чӣ ҳаст бигем мошаллоҳ беҳтарин тоҷикистонам қаёд кардам тамошобино беҳад дӯст медорам тоҷикистона ҳавои худмон беҳтарин ҳавоҳо дорем сад накунӣ дар тоҷикистон чӣ хел озодона суҳбат карда мегардӣ мақсад гражданин россияам бошум чандсоло шид аллакай дар ҷо омӯхтам шудагӣ бошум бигем ки тамоман эҳсосоте ки дар тоҷикистона дар ягон ҷои дига ҳиссаш намекунӣ анаи чиснокошонай ба фикрам чиснокошонам калони хушрӯ шидиян анаи ҷа бигем ки сар кардан суманакуниро марҳамат тамошо кунен ино ба фикри қати ҳамсояшон яҷоя кардистиян ҳамсояшонам ҳастанд баъд як кӯдакаки дига дар рӯи ҳавлияй ваям ҳамсояшонай мо кӯдаки майда надорем якта очам якта янгам якта ҷияни калон дорум хатмкунандаи мактабай тамом дига мо кӯдаки майда надорем майдаки хонамон бигем майям ана бигем набераҳову духтарову бачаҳо ҳама ба хонаву дари худошонанд ҳама ба хонаву дари худшон ҷудо шудагиянд инам хай тамошобино барои шумо тамошои хубро таманно дорум хай инҷа ба қати шумо худоҳофизӣ мекунам шумо то охири навор ҳатман тамошо кунед лайкҳоятона монед комментарияхтона нависен раҳмат барои диққататон то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон